rahmatullahi va barakatuh ба кулли мардами тоҷик аз ватан бачаҳое ки аз ватан дур аст. ман ҳам мисли шумо муҳоҷир ҳастам. ман шаҳри ивановам. ман ба сабаби ҳамин фарзандам омадагам. фарзанди ман бемор аст. чашмаша оператсия карданд, дар кор гӯшти зиёдӣ дорад, черепной дорад. барои муолиҷа докторо калон гуфтестан, пули калон гуфтестан. зурум намерасад, табобат гирем. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар кӯмаки худро ба мо расонед, ба карта партоед. ясмай дусумай чанд таки зуратон расад, ҳар кара метонед. мисугами кӯдаки ман мисоли ҷавон аста, ба ҳамин соли ҷавониш наоёридҳед. чанд суми ки хоҳед, ҳар кара метонед, аз дилтон буроред. бачи ман черепной дорад, рахит дорад, табобат кардан кор ба синни ҷавониш. рахит дорад, черепной дорад. ман шаҳри иванов ҳастам. падараш ман омадам ба табобат гирем, ба ҳамин шаҳри мусофирӣ омадам ки бачама табобат гирем, муроҷиат кунем ки ман барои ки ҳамин барои писарам омадам ки табобат кунем, ба писар нағз кунем. шаҳварам ба бозори Ширкент араба мекашад, зуруш намерасад. кӯмак кунед. ҳамин садои умед хоҳиш дорам ки ман ҳамин навори ки ман гирифтам нашр намоед, ба ман кӯмак кунед. ман зурум намерасад, илтимоса шумо. раҳмати калон ба шумо. калон ки шумо видеои мара мебинед, фарзанди мара мебинед, раҳмати калон ба шумо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъоло ва баракатуҳ. ба кулли бинандагони шабакаи калиди асрор, бо шумо ҳастем садои умед. хоб навори ин модарро тамошо кардем. аз мо шумо кӯмак талаб карда истодааст. фарзандаш бемор аст, дар чашмаш гӯшти зиёдӣ шудааст. ман ҳам аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ба ин модар кӯмаки худро расонед. ҳар қадаре ки қувват доред, 1 сум аст, 10 сум аст, 1000 рубл аст, чанд қадаре ки метавонед. ин хайрие кардаги худмон барои ҷони худмон аст, на ба касе кӯмак. фоидааш дар қиёмат аст барои мову шумо. аз ҳама бовар кунед, дар қиёмат дастгири мову шумо ана ҳамин хайру садақа аст. худованд ҳар яки мову шуморо нигаҳбон бошад. ҳатман ин модарда кӯмак кунед. дар шаҳри русия аст, фарзандша бояд оператсия кунед, суми калон лозим шудааст, он қадар маблағ наёфт. ва аз мову шумо хоҳиш карда истодааст ки ба ин кӯмак кунем. ва аз блогерҳое ки дар ютуб ҳастен, кадомед ки бошед, навор агар ба гӯшатон расида бошад, ҳамин навора гирен, хоҳиш мекунем дар шабакаҳотон партоед, то ин ки мардум ба ин модар кӯмак кунанд. то агар бемор нашавем, ба қадри ин тани сиҳат намерасем. то агар бар сарамон мушкиле наояд, ба қадри ин неъматҳои Аллоҳ намерасем. امروز که خداوند به ما و شما داده است 1 سوم است، نیم سوم، باید که به محتاجان کمک کنیم. این اپا امروز محتاج شده است، ما و شما باید که کمک کنیم. امروز دعا میکنیم که بر سر هیچ بنده مسلمان نآید. دنیا چرخی گردون است. از همین سبب از همه شما خواهش میکنیم کمک خودتان به این مادر برسانید، هر قدری که میتوانید. با شما بودیم صدای امید.